ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 мошини дигар нав қабул кардаем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон ҳастанд ки Opel Astra J арзон, Opel Hatchback, Toyota Corolla ва сечкаҳо ва мошинои советски бадони азиз ва Caravan, Hatchback ва дигар намуди мошина ҳастанд ки мошинои мисол боркаш ва мошинои мусофиркаш ҳам ҳастанд. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошиниҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хеле сурат маълумот чорӣ ки мо фурӯшта мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 146 сомонӣ. бошад навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед, лайкотон нагузорен ва навори мо дар WhatsApp имотон подлисаш кунед. марҳамат, рафтем. Яким мошини фурӯшӣ ҳаст бадрон Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1994 ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. 94 соли бадрон не ки сайзаш ранги 95 амхалия бе ниҳоят тоза. бензин газ кор мекунад, моторш мега 1.6 литр мегад, мотор мегад, вагони мегад, нав Astra J мегад, 98 соли мотори Astra J мегад, нав задаем. коробка механика мегад, сайзтани мошин беҳтарин 4 тавр балон мегад, 60% мегад ва яктага запаска дорад. дискаҳои 15 мегад дорад, хадавои кадагӣ, чихолои нав, люкам дорад, магнитофон ҳамаш 100%. айсаве ки мега ҳеч кане нест ки мошина ҳай кана ба хотири мошина фурӯш дамода бадрон мошин мега такси гаштаги нест, мошин вообще кам гаштаги аст. 5 та балонош силимат када мондаги аст, мегирем балоноша мечаспонем. ҳама чош аст, просто мошин як 6 моҳ мега хоба ҳеч кане нест ки ҳай кана. нархша мега 30000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтар меша. ин мошин мега дар ноҳияи лахшда ҷергаторда қарор дорад. ноҳияи лахш ҷергатор бод азиз дар ҳамонҷа қарор дорад. се та рақам аст, ҳар ҳаси рақамошо кор мекунад. рақамо мегафон кор мекунад, рақамо тисел ва рақамо россия. дар рақамо россияшон WhatsApp пайваст доранд. мошин мега 100% мотор вагони Astra J 98 сол. мошин мега бе ниҳоят тоза, задаги пуштагӣ надорад. ҳамаҷо 100% 30000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. марҳамат, дигар маълумоти пураш аз рақамошо зангда гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Lacetti аст ки светои сафед соли бароишаш 2005 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш простой экономия 1.5 литр, коробкаш автомат, сайзтани мошин мегад беҳтарин сайзтани мошин баъд тоқа дуруни ҳамин шаҳри душанбеда гаштагия ки яъне такси гаштагӣ нест. мотор мегад вагони мегад нав кадаги аст, мошин такси гаштагӣ нест. электропакет, кондиционер, диска, кожни салон, чихолои нав, мошин мега 100% ягом камбудиша навтар. ҳай мошина бадрон уже хелае ки дасти як одам нагаштаги аст, фақат як зан накадаги аст. мисол мошин мегад барои кори худшон рафта мондаги аст, мошин мегад зан накадаги ягом камбуди надорад. мотор вагони, кожни салон, кондиционер, электропакет, магнитофон, балон 80% ҳамаш 100%. срочна мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 32000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо арзонтар мешавад. ин мошин дар шаҳри душанбеда қарор дорад. рақамо мегафон дорад, кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки наличи мехара мега бо ягон сум муомила мега срочна марҳамат, дигар маълумотша гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка объёмни соли бароишаш 1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази еврочорам дорад. мотор мега 8 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин ҳолат. мошин мега 4 та электропакет, обогрев сидени, кондиционери ях кор мекунад. мошин мега ягом расход надорад. ҳуҷҷатам мега дорад, не ки нафти ча қаср дорад, ҳуҷҷатам дорад. срочна мега мефурӯшад мега бо нархи 67000 сомонӣ. мошин бадрон як даст гаштаги аст ки мошин мега мисол дасти айвагон мега як даст гаштаги аст, ҳамаҷош кор мекунад. балон нав, мисол дискаҳои худаш мошин бадрон пони худ объём ния. нархи мошин мега 60000 сомонӣ аст, муомила дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад. ду та рақам аст, ҳар ду рақамошон кор мекунад. одамоне ки мехара мега биан аз пеш бинам, бо муомилам дорад. гази еврочор мисол 98 сол ҳамаш 100%. ҳама бисёри бад такрор намекардем, шумо харидор ҳастед. марҳамат, дигар маълумоти пураша аз рақамҳои поёмода зангзда гирем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Corolla E1 аст ки светои сафед соли бароишаш 2004 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мега хело простой, мега экономия 3 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин баъдро ҳамаҷош 100% мега ягон камбудӣ надорад. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мегад 80%, хадавоям кадаги аст.
мошин мега 100% хайчхеле ки дар наводи дисен камбудӣ надора мега соҳибшон 2004 сол бензин газ 8 моҳ ҳуҷҷат балон нав хадавоям кадага 4 дискаи молодёжни электропакетамаш 100%. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ. бо арзонтар ва муомилам кадам метиҳад ки одамони харидор мегӯяд омада аз пеш бина. дар шаҳри бохтар 38000 сомонӣ бардорам муомилаи хубам дорад. ягон вариантҳои дига ҳам дошта бошад метавонед пешниҳод кунед вариантҳои худтона рақамошо тисрела кор мекунад. лайкора гузоред ва наворимоно дар васаи имутон подлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи бадро мерседес зайчика ҳастае ки светои серебристи соли 2006 2002 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. гази евро 4 дорад. моторош мегӯяд 2.4 литраи коробкаша автоматаи саистани мошин мегӯяд бениҳоят тоза 100%. 4 электропакет дорад мегӯяд 4 дискаи молодёжни салоншам тоза бадон азиз ҳамаш 100% ягон камбудиша нагуфтиянд. мошина фақат биён мега хайкн ягон камбудӣ надорад. кожни салон ҳамаш кор мекунад. срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 67000 сомонӣ. бо арзонтара ва муомилаи хуб кадам метиҳад мегӯяд срочна пул дар кора. ин мошин дар территорияи шояд душанбеда қарор дорад. рақамош азиз на рақамои мегафон аст ва рақамои вавилон ҳад рақамошон кор мекунад. агар шумо харидори конкрет набошед бо савдо ҳам дорад. агар шумо дӯст доред амхали мошинои фурӯшии хона мошин чизе ки барои фурӯхтан набошад ин амхали сурат маълумотро гирифта роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори мо дар васаи имо чиз дорен полни худ подлисаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон Daewoo Matiz ҳастае ки навхали светои сини соли 2006 1998 ҳастае ки сӯзишвориш мегӯяд бензини холия. мотор мега 1 литри простой экономне коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд находвай. нагуфтиянд ки Daewoo Matiz узбекистон мисол китайская инаша айни хада мегира бадрон мошин мега ҳолати хуб да дигар маълумотои пурраш неста. хай балон средни дискаҳои худаш мисол ҳамун салоншам нормалния. нархи мошин мега 12000 сомонӣ аст. одамони харидор боша мегӯяд конкретна омада мошина мега аз пеш бинанд. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад. ина дӯстоне ки хоҳиш карданд ки амхали Daewoo Matiz арзоно ёбем ина баҳри шумо вариантҳои хуб астае. дигар маълумотои пурра ва айниқташа аз рақамҳои поёмда занг зада гирен. чӣ мошине ки мехоҳед дар комментари нависед ки чӣ хел мошин ба шумо пешкаш кунем. ам мошинаи гуфтагишро мо албатта видео карда пешкаштон мекунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон Daewoo Nexia ҳастае ки навхали светои шоколадни соли 2006 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош простой 6 литраи коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд находор. мошин бадо мега ай учет синимат кадагаста мега тайёра мега барои оформид кадан 4 балон наваса 4 диска ва 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад электропакет номеро транзит. ин хали светошо светои зурае ки свето бадро светои хадавоя. нархи мошин мега 11500 сомонӣ аст. бо арзон ом мешавад. ин мошин мега дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар қарор тарафи хуҷанд мешавад. бадон азиз ноҳияи бобоҷон ғафуров 11500 сомонӣ бо арзонтар мекунем мега рақамошон кор мекунад. дигар маълумоти пурраша метавонед аз ами рақамошон гирем. шумо дам агар амхали реклама мошин хона чизе ки набошад роя кунед фурӯш дар мегузорем. лайкотона фаромӯш накунед ва навора подлисаш кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро Toyota Corolla ҳастае ки соли 2006 2005 солае ки сӯзишвориш мегӯяд бензини холия. мотор 1.5 литри коробкаш автомата ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин 4 балони пачка мегӯяд задни камера мошин телевизор старт стоп яъне ки мошин мегӯяд полни фули фула мегӯяд соҳибшуда мехел наистиянд. ҳама ҷош кор мегӯяд балон нав диска электропакет кондитсионер телевизор старт стоп полни фул мегӯяд соҳибшон хайбо маълумотои бештарша мегиред. нашо танировкаш дига ягон чи нагуфтиянд. срочна мегӯяд мефурӯшем бо нархи 75000 сомонӣ бадрон бо арзонтар ом мешавад. ин мошин мегӯяд дар шаҳри ваҳдада қарор дорад. 75000 сомонӣ муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин навхали светои золотистия. рақамо телефоншо мегафон аст кор мекунад. метавонед ки аз ами рақамо бештар маълумотои пурраша гирен. дӯстони назди лайкотон сусти бачага лайкотона фаромӯш накунед. навхел лайкотона мондагирем мо дар хизмати шумо чӣ мошине ки мехаред дар комментари нависед пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро ҳастаи Mercedes-Benz C-классае ки сечка объёмни светои серебристи соли 2006 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мега 1.8 литри коробкаш механика саистани мошин мегӯяд
беҳтарин. Мошини 2 та электропакет 4 диска ва 4.80%. Мошина салон шудам тоза, ҳамаҷо 100% мегӯяд. Агар ҳамин суръатҳои мошин мегӯяд кам бошад мегӯяд, мисол суръатҳои нав гирифта роё мекунем мегӯяд соҳибшон, мисол хоҳем видео хоҳем суръатҳои нав мегӯяд, мисол гирифта роё мекунем мегӯяд соҳибшон, айги ҷоеш ки хоҳам мегӯяд суръат гирифта нав роё мекунем кадоме ки харидор бошад мегӯяд. Агар нархи мошина мегӯяд 58 та гуфтасем, бо арзонтарам мекунем. Ин мошин бародарон дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад. Ин ҳамин рақамҳошон мегафон аста кор мекунад, бояд дар ҳамин рақамҳо имо ба аста бояд пайваст дошта бошанд. Агар надошта бошанд, не ки номерашон кор мекунад, срочно мега сум дара кунад. Лайкҳо разанед, поли худ силкаи навори муро падисаш кунед, дареқ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Hyundai Starex ҳастае ки Hyundai Starex газ кати соли барои 6 2000 солае ки сӯзишвориш мега тоқа газа. Мотор 3 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду. мошин мега 4 та баллон мега нав ҳастае, документ дора мега, на ки нагуфтахи чанд ха ҳуҷҷат мондагааст, не ки дора мега соҳибшон. Салоншам тоза, электропакет газ кати намхали света бародарон, мошин мега ҳолати корида. нархи мошина мега 28000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтарам мешавад. ин мошин мега дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. ина чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардед ки мисол Hyundai Starex газ категория газакиш бародарон азиз ки мошини мусофиркаш. мошин хай нархшам қиматам расида ва 28 та арзон мешавад. дар территорияи Душанбе рақамошон мегафона кор мекунад. лайкото нагузаред ва ин акада занг занед, қатишон савдо кунем, срочно мега сум дар кунем. Марама. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон ҳастаи Opel Astra J ҳастае ки дар кузуфи хечбек намхали светои шоколади ҳастае ки бо нархи арзон. соли бароишош 1998 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош 1.6 литрае, коробкаш механикае, мошина мега сайсаш нахадвае. мошин мегӯяд то моҳи июла мегӯяд ҳуҷҷат дорад, мегӯяд радной краска, салоншам тоза бародарон, магнитофонамаш кор мекунад. фақат ҳамин кузуфи мошин мега камтар мегӯяд дар ҷош камтар хеле мелечовка мегӯяд кор дорад. хай чӣ хеле ки дар навори дисен кузуф мега камтар расход дора мегӯяд, мисол расходша мекунед. 4 та барои 80%, 4 диска, ҳамаш 100%. тоқа вариантҳои суми холия мегӯяд, мисол дигар вариантҳо мегӯяд пешниҳод накунем. нархи мошин 29000 сомонӣ бародарон, бо арзонтарам мешавад. ин мошин мега дар территорияи шаҳри Истаравшар Оритепада қарор дорад. 29000 сомонӣ бародарон, бо арзонтар мешавад. рақамошо вавилонай. кадоми шумо ки мехаред, агар ки савдо нашуда бошад, метавонед савдо карда гиред. Марама. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Opel хечбек ҳастае ки хечбекҳои арзонак ҳастае ки срочно мегӯяд мефурӯшем светои вишнови, светои олучагӣ. соли бароишош 1993 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд простое 1.6 литре, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду, беҳтарин ҳолате мега соҳибшон. 4 та дискаҳои нав мегӯяд пачка часпондага, 4 та баронаи 80%, магнитофон кор мекунад, салоншам тоза, мошин мега нахадвае. дар нархаш мегӯяд арзанда, хай дарош рӯчури аста бародарон, мисол мошин хайнам хеле соза мегӯяд, ҷои пӯшидагиша нагуфтиянд. чӣ хеле ки дар навор дидестен. 93 сола бародарон, не ки сайсени ранги 94 соло ҳастае. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 15500 сомонӣ мегӯяд нархи мошин ҳастае. бисёри баъд не камтар мегӯяд арзон мекунем. бисёри баъд мегӯяд камтар арзон мекунем. вариантҳои алиши мега намешавад. тоқа суми холӣ. биё аз пеш мегӣ мега маъқул тушид мегӯяд арзонтар карда метавонем мегӯяд муомилаи хуб мекунем. ин мошин бародарон дар ноҳияи Уяли, ноҳияи Хуросонда қарор дорад. рақамҳои телефоншон мегафон ҳастае, кор мекунад. шумо агар харидори аниқ бошед, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша метавонед занг зада гиред. хечбеки арзон 15500 сомонӣ. марҳамат, занг занед. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯш бошад, роҳи кунани фурӯш дам мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ. то видеои охиринда.